салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. Бо ҷамъи хабарҳои трансферӣ ва ҷароҳату навгониҳои нав аз дастаи дӯсту шаҳрмон навор бари шумо пешкаш мекунем. Пеш аз он хоҳиш доштем ки обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворро бо лайки худ дастгирӣ намоед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонусту $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар ҷамъомади мунтахабҳо дар рӯзҳои FIFA ба тими миллии Олмон Илкай Гюндаган ва Тер Штеген аз дастаи Барселона даъват шуда буданд. ҳарчанд пеш аз шомил шудан ба мунтахабҳо ҳоли ҳар дуи варзишгар хуб арзёбӣ мешуд, аммо баъдан маълум шуд ки Тер Штеген дарде дар миёни худ эҳсос кардааст ва ба Барселона баргаштааст. ин сабаб гардид ки Марк-Андре Тер Штеген ба мунтахаби худ кӯмаки худро расонидан натавонад. сармураббии тими Олмон Юлиан Нагелсман ҳолатро чунин шарҳ дод: Марк-Андре Тер Штеген ҳар ду бозиро аз даст медиҳад, зеро дарди шадиде дар пушташ дорад. ӯ ба Барселона бармегардад. умедворам ки Тер Штеген ба зудӣ сиҳат мешавад ва бо дастаи худ бозӣ мекунад. имрӯз маълум хоҳад шуд ки то куҷо ин мушкилии Тер Штеген ҷиддӣ аст. ӯро духтурони Барселона аз муоина гузаронда, баъдан хулосаи ниҳоиро мебароранд ва мо бошад аз он шуморо дар ҷараён хоҳем гузошт. дар Барселона чунин мешуморанд ки ҳатто дар шароити имконияти молиявӣ доштан дар зимистон даъват кардани Витор Роке хело шитобкорӣ мешавад. ин худкушии варзишӣ аз ҷиҳати молиявӣ аст, мегӯяд як манбаъ аз даста. дар бошгоҳ чунин мешуморанд ки нисбати Витор Роке ду нуқтаи асосиро дар назар доштан лозим аст. аввалан ин ки онҳо намехоҳанд дар раванди барқарорсозии бозингар шитоб кунанд ва дуюм, дар нимаи дуюми мавсим ба Витор масъулияти аз ҳад зиёд вогузор карда мешавад. ҷаҳиш аз Бразилия ба Аврупо як қадами бузург аст. Барселона барои гирифтани 40 миллион евро аз фонди олмонӣ камтар аз як моҳ вақт дорад. муҳлати ниҳоии 15 декабр мебошад. алтернатива ҷустуҷӯи ширкати сеюм аст ки пулро пардохт кунанд. беворид шудани пул Барса наметавонад дар равзанаи трансферҳои зимистона коре кунад. агар даста маблағ ҳам гирад, шӯъбаи варзишӣ бо эҳтимоли зиёд кӯшиш мекунад ки нимҳимоятгареро пайдо кунад. ана Витор Роке эҳтимолан дар тобистон ба Барселона ҳамроҳ мешавад. дастаи Барселона кайҳо бо Савио Морераро назорат мекунад, аммо дар бошгоҳ медонанд ки барои ӯ мубориза бурдан душвор хоҳад буд, новбаста аз он ки ӯро чӣ қадар лозим мешуморанд. Савио дар Жирона ҳамчун иҷора аз Труа бо шартнома то соли 2027 қарор дорад. мушкилӣ дар он аст ки ҳар ду даста ба ширкате бо номи City Group тааллуқ дорад. дар Барса эътироф мекунанд ки Савио бозингари беҳтарин аст, аммо дар даста монеаҳоро равшан мефаҳманд. афзалият ба клубе дода мешавад ки ба ширкати City Group тааллуқ дошта бошад. агар ӯ ба фурӯш гузошта шавадам, эҳтимолан бо нархи хело баланд мешавад. ва сеюм ин ки агар бозингар худро ҳамчун ситора муаррифӣ кунад, пас ба Манчестер Сити афзалияти бештар дода мешавад, чун ин даста ҳам ба ҳамон ширкати дар боло гуфта тааллуқ дорад. суханрониҳои ҳаяҷонбахши Ориол Ромео ва таъсири возеҳи набудани Френки де Йонг аз сабаби ҷароҳат дар ҳафтаҳои охир ба шахсони масъули трансферии Барселона комилан равшан нишон додааст ки имзои нимҳимоятгари асосӣ афзалияти рақами 1 барои мавсими оянда аст ва даста як ҳадафи асосӣ дорад: Бруно Гимараес аз Ньюкасл, ки худро ҳамчун яке аз беҳтарин бозингари қитъа муаррифӣ карда истодааст. Гимараес ба наздикӣ шартномаи нав бо дастаи худ ба имзо расонид. ин ба Барса монеъ намешавад ки ситораи бразилиягиро таъқиб кунад. трансфер бо тарҳи хуби вазъи молиявӣ амалишаванда аст, аммо клуб метавонад ба қавле варианти дигарро ҳам истифода барад. гап сари ивази Рафиня бо Гимараес меравад ки тӯли чанд муддат диққат ба ӯ аз ҷониби Ньюкасл мушоҳида мешуд. Рафиня то ҳол дар Англия обрӯи хело қавӣ дорад ва Барса метавонад барои иваз кардани Гимараес маблағи кофӣ талаб кунад ки барои Ньюкасл аз ҷиҳати молиявӣ имконпазир ва ҷолиб бошад. агар Гимараеш хоҳиши худро барои гузаштан ба Камп Nou изҳор кунад. бо вуҷуди ин то охири мавсим бисёр чизҳо рӯй дода метавонад ки вазъро тағйир диҳад ва новбаста аз он ки ин созишномаи мушаххас ҳоло ғайриимкон аст, дар футбол бешубҳа чизҳои девонатар аз ин ҳам рух дода буданд. ин буданд он хабару навгониҳои охирини дастаи Барселона. обуна шавед ва дар ҷараёни наворҳои ҷадид бимонед. хайр.